Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчандта хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, марамат, сурат ва маълумота дар имрӯз ва сайт мо рекунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. нархҳои хонаҳои имрӯза аз 40 000 сомонӣ сар мешаванд. ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Москва, Русия ва хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Бохтар, Ҳисор, Ваҳдат, Турсунзода, Регар ва территорияи Данғарам ҳастанд. квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, Душанбе ҳам албатта бо нархҳои дастрас. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 165 сомонӣ. навора сар мекунем. марамат рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, аз территорияи Россия аст ки территорияи Московская област ай МК 200 км дур аст. яъне Славянская область, Вьездянский район, Деревняя, Комарова, Электрика, Туманова станция от Белорусский вокзал. яъне ки аз Москва камтар болотар, аз МК мегӯяд 200 км дур. дӯстони азиз, хай маълумоташа мо менависем, ҳамаша хонда наметавонем, барое ки ҳақиқатан муда нави печазабон муда барои кадомитон аз Москва ки мехарам хи хона бояд ҳамаша хонда мегирем, рақамоша мемонем. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёра ки бо ошхона, баня ва калидор шкати верандкати бадаром. кришаи хона нав аст, гирди хона полни ход маҳкам. ҳамин маҳсулотҳои хона, материалҳои хона ҳамаш ҳаста барои ремонт кардани нав. яъне ки маҳсулоташа ҳамаша оварда мондаги ҳастанд. шумо метавонед ки хонатона айса ремонт кунед. гирди хонаш полни ход маҳкам, дар дуруни хона маҳсулотош ҳамаш овардаги тайёра. як бадари тоҷики худам монае ки мефурӯша документош сатфои ина барои хонара харидан, барои ҳамин паспорт гирифтан хела вариантҳои хуб аст. ҳамагӣ бо нархи 550 000 рубл. одамоне ки конкретно мехарад бо арзонтара мешавад. якум рақамо аст, рақамои Россия позитсияни кор мекунад ва дуюм рақамошам номери Россия аст ки нашда WhatsApp пайваст доранд. хонара мегӯяд ҳамаи материал, краска, цемент, чизе ки дар кора материалош тайёр аст барои ремонт кардан. мегиред ремонтона сар мекунед. кришаш 100% аз Москва мегӯяд дуртар, яъне АМК 200 км. инамҷа маълумотош настиг аст. 550 000 рубл бо арзонтара мешавад. аз ҳамин рақамо бештар маълумотои пурра ва 100% мегирем. кадоми шумо агар аз Москва, аз территорияи Россия хонахар ки бошед, барои документ кардан, барои паспорт гирифтан хела мувофиқ аст. хонара мехаред автоматически паспорта худтон баъд чанд пас мегирен. кадоми ягон маълумотро фаҳмо ки набоша, ин ҳамин рақамота занг занед, маълумотҳои иловагӣ ва пурраша метиҳанд. маромат дӯстони азиз, хона арзон, занг занед. дуюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдрон аз территорияи шаҳри Кулуб аст ки дар деҳаи Гулбоғ, замини обӣ ва светӣ. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки гирдаш ҳамвор аст баъдрон ва гирдаш полни ход маҳкам, одамо зиндагӣ доранд, об свет дорад. метавонед ки хонаи нав карда дар омада зиндагӣ кунед. ҳамагӣ бо нархи 40 000 сомонӣ баъдрон бо арзона мешавад. навниҳол дарахтҳо, об свет ва гирдаш маҳкам, замини ҳамвор, 6 сотиқ замин ҳамаш 100% бо нархи 40 000 сомонӣ баъдрон ки боз камтар муомила мешавад. хоб дута рақамои Тоҷикистон аст, дута ятагаш рақамои Россия аст. якум рақамош Вавилон кор мекунад, дуюмаш Мегафон, сеюмаш рақамои Россия аст ки имо WhatsApp пайваст доранд. ҳар се рақамошо позитсияни кор мекунад. дастрош насум дар кор ба хотир арзон фурӯхтесанд. замини ҳамвор, гирдаш маҳкам, ҳамаш 100%. гирдванаш полни ход мекунад, одамо зиндагӣ доранд. дар инҷа як дона замини холи аст ки амира фурӯш намудиам. кадоме ки наличи мегирад бо арзон мешавад. боз такрор мекунем, шаҳри Кулоб, деҳаи Гулбоғ. маромат бештари маълумотшон аз соҳибашон гирем. агар шумо дар хариди рекламаҳои заминҳо, хонаҳо, мошинҳо, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, дар WhatsApp имо рӯй кунем, мо фурӯшта мегузорем. лайкотона аз худтон набурем. сеюм квартираи фурӯшии навбатӣ аст. баъдро квартираи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, райони Сино гуфтага аст. соҳибшон 32 микрорайон. духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад, 48 квадрати метр. бо свет таъмин аст. ошхона, баня, кухни, термис дорад. се хонага мешавад. се хонага обшим, яъне гӯем ҳаст. духонага
се хона када мешавад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ошхона, баня, кухни, термиз ҳама чӣ дорад. рӯпарои лаби роҳ дар мегӯяд соҳибшон дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳастанд. ҳамагӣ бо нархи $33,000 гуфтагӣ ҳастанд соҳибшон бо арзонтара мешавад. хай кадомтон агар ки хариданӣ бошед рақамошон ҳастагасай мегафон дига маълумоти пурра аз соҳибашон. $33,000 бадрон бо арзонтара мешавад мега омада аз пеш бинем. маълумотҳои бештар ва аниқтар тариқи телефон открытие лестница. марҳамат занг занед. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар территорияи душанбе дар ноҳияи шоҳмансур гуфтагӣ аст соҳибшон тарафи 7 километр. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёраи ошхона, баня, кухни гедаш маҳкам даруни хона мегӯяд хай ремонт дорад барои зиндагитон 100% мешавад. 7 квартал пушти 7 яъне ки автодроми 7 километр мега соҳибшон. роҳ мега асфалт, роҳ мега шавда мегӯяд бениҳоят мега кушчош рӯшан аст ки ранги рӯзбурин. обсвед аст гедаш маҳкам ҳамаш 100%. ҳамагӣ бо нархи 199,000 сомонӣ бадрон бо арзонтара мешавад. ба кадоми шумо ки лозим бошад хадане ки бошем бо аз рақамошон дига маълумоти пурраша мегирем. бо фундаментҳои отдельно мегӯяд амхелӣ дора бо хай мисоли маълумотҳои бештарша мегирем. 199,000 сомонӣ баста бардор фақат дудона сурат дошта ҳамин суратша пешниҳод кардам. суратҳои дароди хонара равон кардагӣ неста хай одамони харидорда бо мумкин ки равон кунанд. лайкотона фаромӯш накунед ва ссилкаи наҳори моро дар WhatsApp имо чӣ дорем подлисаш кунед. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон квартира аз территорияи душанбе аст ки дар территорияи райони фидавсӣ не ки дар куҷоша нагуфтиам фақат райони фидавсӣ гуфтааст тамом. духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад 42 квадрати метр бо свет тамин аст ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона дорад. доми кирпична мега соҳибшон новостройка кирпични дом яъне ҳамин хел маълумотҳо наистиянд. нархи квартира мега договорнор мега соҳибшон 235,000 сомонӣ наистиянд. хай қатчо маслиҳат мекунем аниқ мекунем ки чанд қадар арзон када ва чанд қадар метиям. маълумотҳои квартира дӯстон аст хеле камтарак аст ки барои кадомтон ки мехарен қатчо тамос гирифта пурсен. рақамошон мегафон аст кор мекунад бештар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. доми кирпични дар 5 мошина 42 квадрати метр ремонтҳои замонавӣ. шумо дамчунин агар квартираҳои фурӯшӣ хона, мошин, замин чизе ки барои фурӯхтан бошад марҳамат роӣ кунед фурӯшта мегузорем. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар ҷамоати мирзо турсунзода гуфтагӣ аст соҳибшон хона 147. шаҳри кӯлоб кӯчаи мирзо турсунзода ҳамин хел наистиянд. бештари маълумотҳо аз соҳибашон як бор дига аниқ када мегирем. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардага бардорад ки хонаҳои временка трезавод часпода не ки ремонти хона мегӯяд ҳастай хай бо аниқ када мегирем. обсвет дорад ҷои истода мегӯяд нархи бениҳоят арзон. ҳамагӣ 75,000 сомонӣ бардорад ки бо ҳамира ягон сум арзон мекунам. аз территорияи шаҳри кӯлоб нархи арзон чӣ хеле ки хона бениҳоят арзон ҳастай 75,000 сомонӣ. ба кадомтон ки дар кор аст рақамошон аст вавилон кор мекунад маълумотҳои пурра аз ҳамин рақамо. агар шумо дамахали чунин хонаҳои арзон ки дар кор бошад дар комментария нависед мо пешкаштон мекунем. мисол айкиҷое ки лозим боша амра нависед чӣ хел хонаҳо бо кадом сумо мо агар ки ёфтем якум видео када пешкаши шумо мекунем лайкора занед. 7 квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар шаҳри қурғонтепа дар тетсда қарор дорад. духонага квартира аст ки дар 8 мошина қарор дорад 44 квадрати метр. лифт дора мега соҳибшон духонага 8 мошина 44 квадрати метр бо ремонтҳои замонавӣ обсвет ошхона ҳоҷатхона ҳаммом вана ҳама чӣ дорад. беҳтарин ремонтҳои замонавӣ дар наздикиш сомонӣ вокзал ҳоҷишариф бозори шариф ва бозори фаровон яъне ки ҳама чӣ наздика ҳамаи саут яъне рафта мешавад. дастрош насум дар кора мега бо нархи арзон мефурӯшем 255,000 сомонӣ бардорон боз камтаре дига мегӯяд муомила мешавад. лифтшам кор мекунад. агар ягон маълумоти иловагиша хоҳем фаҳмида ин рақамошон аст мегафон аз ҳамин рақамо
маълумоти иловагиша мегирем. دوستان عزیز باز تکرار میکنیم برای که کاری ما فقط رکلام کردن است. شما در اگر رکلام ها باشد خانه زمین کوارتر ماشین در وسط ایمو پارتنر فروشته میگذاریم. در این روزا نوار همین خانه های فروشی بود پیشکشتون کردیم. تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما در پناه خدا باشه.